ҳамдиёрони азизу арҷманд, ҳоло мо дар арафаи яке аз оинҳои суннатии мардуми мусулмон иди қурбон қарор дорем. мо ҳайати кормандони садо ва симои шаҳри Панҷакент, ҳамаи шумо ҳамдиёрони азиз, ҳаводорони барномаҳои хешро ба ин муносибат самимона табрик мегӯем. мардуми мусулмони мо иди саиди қурбонро ҳамчун суннати меҳру шафқат ва тараҳуми ҳамбастагӣ гиромӣ медоранд. мо мардуми сарбаланди Тоҷикистон шукр мекунем, ки иди қурбон ва дигар маросиму ҷашнҳои милливу диниро дар фазои истиқлолу озодӣ ва амнияду оромӣ, ки бузургтарин дастоварди мардумо мебошад, таҷлил мекунем. бояд гуфт, ки дар фарҳанги исломӣ андешаҳои эҳсону накӯкорӣ, ҳусни муошират бо аҳли хонадон, муҳаббату хайрхоҳӣ ба наздикону пайвандон, мурувват ва муомилаи нек бо ҳамсояҳову дӯстон, дилсӯзиву ғамхорӣ ба беморону ниёзмандон ва ёди хайр аз гузаштагон мақоми баланд дорад. ҳамчунин омӯзиши илму маърифат, заҳматдӯстиву ободкорӣ, сабру таҳаммул ва дигар арзишҳои неку созанда аз ҷумлаи масъалаҳои муҳими ҳаётӣ мебошад, ки дар таълимоти дини мубини ислом ба онҳо эътибори зиёде дода шудааст. маънӣ ва фалсафаи иди қурбон ба қадри якдигар расидан, ҳурмату эҳтироми якдигарро ба ҷо овардан ва ба ҳамдигар дилсӯзу ғамхор будан аст. дигар ин ки дар рӯзи ид шахсони дорои имконияти моддӣ дар роҳи худо қурбонӣ мекунанд. қурбонӣ кардан ҳамчун суннат ба дӯши ҳама хатмӣ нест. ин корро танҳо онҳое бояд анҷом диҳанд, ки оилаи онҳо аз ҳар лиҳоз таъмин аст ва аҳли хонадони онҳо танқисиву мушкилот надоранд. онҳое ки имконияти моддӣ надоранд, метавонанд бо сухани нек, амали хуб ва рафтори шоистаи худ дили одамонро шод кунанд, ки ин ҳам аз ҷумлаи корҳои хайру савоб ба шумор меравад. дар баробари дурӣ ҷустан аз аъмоли носавобу номатлуб ва талқини амалҳои хайру савоб аз аҳволи наздикон бохабар будан, махсусан айёдати беморону ниёзмандон, кӯмак ба ятимону маъюбон, ба дидори падару модарон шитофтан, дили инсонеро ба даст овардан, ятимеро навозиш кардан ва ба муҳтоҷе дасти кӯмак дароз кардан аз фазилатҳои неки инсонӣ ва таомули писандидаи мардуми мо дар ин рӯз мебошад. ба ин маънӣ яке аз бузургони адаби мо беҳуда нагуфтааст: дил ба даст овар, ки ҳаҷҷи акбар аст. аз ҳазорон каъба як дил беҳтар аст. каъба бунёди халили озар аст, дил назаргоҳи ҷалили акбар аст. аз ин рӯ мо дар рӯзи ид бояд ба ҷанбаи маънавии он бештар эътибор диҳем. 17 сол қабл қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим қабул гардида буд, ки яке аз ҳадафҳои он пешгирӣ намудани зиёдаравиву исрофкорӣ ҳангоми баргузор кардани ҳама гуна расму оин ва ҷашну маросим, аз ҷумла идҳои Рамазон ва Қурбон мебошад. қобили зикр аст, ки таи ин солҳо қонуни миллии мо дар ҷодаи ба мазмуну моҳияти аслияшон мутобиқ гардондани расму оинҳои суннатӣ ва ислоҳоти маънавии ҷомеа, яъне аз таъсири расму анъанаҳои бегона озод сохтани тафаккури мардуми кишварамон нақши арзишманд бозид ва боиси хеле беҳтар шудани вазъи иҷтимоии сокинони мамлакат гардид. боварӣ дорем, ки дар рӯзҳои таҷлили иди қурбон ин оини дастгирии ҳамдигарӣ, сабру таҳаммул ва хайру эҳсон
همدیاران ما مردم شهر و دهات پنجکند به جای صرف و خراجات بیهوده و ظاهر پرستی و خودنمایی به خاطر رساندن کمک به همدیاران نیازمند، یتیمان و معیوبان، دستگیری آیله های کمبیزاعت و آبادانی شهرمان اقدام خیر و ثواب را انجام می‌دهند. خداوند در آیت دوم سوره مائده قرآن مجید می فرماید که بر نکوکاری و پرهیزکاری با یکدیگر مدد کنید. مهمترین رسالت دینی، وجدانی و ایمانی ما و شما تربیت فرزندان در روحیه وطن دوستی، احترام به والدین و خدمت به آنها، گرامی داشتن سنت و ارزش‌های ملی، آموختن علم و دانش و کسب و هنر، رسیدن به قدر استقلال و آزادی وطن و با رعایت ماهیت و اصل دولت دموکراسی و دنیوی ما برگزار نمودن رسم و آیین‌های ملی و دینی می باشد. هر یکی ما وظیفه داریم که از ظاهر پرستی و اسرافکاری خودداری کرده امکانیت‌های مادی خود را برای آسایش خاندان و تعلیم و تربیت فرزندان صرف کنیم تا آنها بی‌سواد نمانند، صاحب علم و دانش و کسب و هنر شوند. علم و دانش، روشنایی و نور و بی‌سوادی راه به سوی تاریکی و خرافات و جهالت است. ما باید همیشه متحد باشیم، صادقانه و صافدلانه زحمت کشیم، صرفه و سرشته‌کاری را که خصلت‌های بهترین ملت کهن بنیاد ما می باشد در هر جنبه‌های زندگی رعایت نماییم. بار دیگر فرارسی عید قربان را به همدیاران عزیزمان صمیمانه تبریک گفته به هر خاندان تندرستی، صلح و صفا، خیر و برکت و اقبال نیک آرزو می نماییم. عید مبارک.